салому дуруд ба ҳамаи шумо дӯстони азиз ва мухлисони телевизиони варзиш. Дар тамоми гӯшаву канори Тоҷикистон айни ҳол истиқболи ҷашни бузурги Наврӯз идома дорад ва айни ҳол мо дар шаҳри бостонии Ҳисор қарор дорем ва ҳазорҳо ҳазор мардуми тоҷик инҷо ба хотири арз гузоштан ба фарҳангу тамаддуни гузаштагонамон ба истиқболи ҷашни Наврӯз омаданд ва ғайр аз қисматҳои фарҳангӣ боз чандин мусобиқаҳои хуби варзишӣ аст ки мо айни ҳол манзури шумо мегардонем аз шаҳри бузурги Ҳисор. инҷо шаҳри Ҳисори Шодмон, макони фарҳанги бою тамаддуни волои тоҷикон. Дар рӯзи ҷашни Наврӯз фазои қалъаи Ҳисор қабои идона бавар карда буд. хурду бузург ба шодиву сурур ба истиқболи ҷашни бостонии Наврӯз омаданд. як су маъракаҳои фарҳангӣ бо шукӯҳ ҷараён мегирифт, сӯи дигар бошад майдони мусобиқаи гӯштин хеле гарм буд. дӯстони азиз, дар ин қисмати қалъаи шаҳри Ҳисор мусобиқаи бузурги гӯштини миллӣ баргузор гардида истодааст ки паҳлавонони дар инҷо на танҳо паҳлавонони тоҷик, балки аз мамлакати ба мо дӯсту бародар мамлакати Ӯзбекистон ба хотири ҳунарозмоӣ кардан ба инҷо омаданд. ва дӯстони азиз, мо шоҳиди гӯштини миллӣ мешавем. бо мо бошед. беш аз 50,000 мардуми кишвар ба хотири тамошои ҳунари волои паҳлавонони номдори Тоҷикистон ва Ӯзбекистону Қазоқистон омаданд. чикали ки шоҳид ҳастед дар асоси нақша чорабини мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии шаҳри Ҳисор дар манбаъҳои фарҳангии таърихии Ҳисор мусобиқаи гӯштини миллӣ баргузор гашта истодааст ки варзишгарон аз ҷумҳурии ҳамсояи Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон ва паҳлавонони номдори ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин мусобиқаи варзишӣ иштирок доранд ки ҳамасола теъдоди тамошобинон ва ҳаводорони варзишгарон ба оид ба ҳамин гӯштини миллӣ зиёд гашта истода. чикали ки шоҳид ҳастед, дар инҷо дар ин мусобиқа зиёда аз 50,000 нафар зиёдтар ҷавонон ва ҳаводорони гӯштини миллӣ иштирок доранд. паҳлавонони номдори кишвари ба мо дӯсту бародар Ӯзбекистон барои гӯштингирӣ бо ҳамтоҳои худ ба шаҳри Ҳисор омаданд. шумораи гӯштингирони Ӯзбекистон беш аз 50 нафар буд. мураббияшон Эшонбой Турдибоев дар суҳбат бо мо гуфт ки мо барои он наомадем ки қувваи худро нишон диҳем. ҳадафи мо танҳо ва танҳо ошноии бештар пайдо кардан бо мардуми тоҷик аст. салому алайкум, мана биз O'zbekistondan mehmon. мо ба Тоҷикистон ба меҳмонӣ омадем ва боиси хушнудии бузург аст ки моро хуш пешвоз гирифтанд ва ин албатта бо иқдоми сарвари ин ду давлати дӯсту бародар аст ки мо имкон ёфтем дар арафаи ҷашни Наврӯз ба кишвари шумо роҳ ёбем. дар Тоҷикистон айни замон мо ба монанди кишвари худ ҳастем. Do'st, yaxshi kutib oldi. Yaxshi hammasi. баъд аз сафари президенти мамлакати Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев ба Тоҷикистон муносибатҳои тарафайни ҳарду кишвар дар ҳама соҳаҳои ҳаёти хоҷагии халқ рӯ ба беҳбудӣ ниҳодааст. инро метавон аз иштироки сершумори паҳлавонону мухлисони кишвари ба мо дӯсту ҳамсоя Ӯзбекистон мисол овард. Navruzga keldik. Kitobi mana olishsin. мо аз кишвари Ӯзбекистон бо зиёда аз 50 паҳлавон ба кишвари шумо ташриф овардем ва айни замон паҳлавонони мо дар болои гилем гӯштин гирифта истодаанд. паҳлавонони номдори тоҷик дар ин мусобиқаи муҳташам аз лаҳзаҳои нахуст бо дастгириҳои ҳазорон мухлис ба пирӯзиҳои пайдарпай ноил мегардиданд. махсусан гӯштини Зафар паҳлавон бо яке аз рақибони ӯзбекаш хеле пуршида ҷараён гирифт ки таваҷҷӯҳи мухлисонро сӯи худ мекашид ва дар ҳар ҳаракату амалкард мухлисон аз ҷой мехестанд ва бо қарсаку фарёд паҳлавононро дастгирӣ мекарданд. наврӯзе ки дар шаҳри Ҳисор шудааст, аз қалъаи Ҳисор дар ҳамин рақобат кардам. аввалин рақиби ман ҳамин варзишгар аз Ӯзбекистон буд ки ба усули ҳалол ғолиб омадам ва дуюм рақиби ман аз Ӯзбекистон аст ки Шанкар номи ва ҳамон рақобат мекунам.
варзишгарони узбек аз аввали мусобиқа фаъолияти хуб нишон медоданд. махсусан тошпулодов менгалӣ бо мағлуб сохтани чанд ҳариф номи худро ба тамоми мухлисони онҷо буда шиносонд. ҳангоми номи менгалӣ садо доданд тамоми мухлисон ба дастгирӣ мехестанд. менгалӣ бо 4 ҳариф рақобат намуд ки ҳамаи онҳоро бо усулҳои ғайриоддӣ мағлуб сохт. o'zaro tinchlik xotirjamlik bo'lashyapti. Hamisha inoq do'st bo'lashyapti. Bordi keldi qiziq kurashlar. ما از کشور خود برای اشتراک در مسابقه جشنی اوید به گوشتین و همچنین مخصوص برای کوآزمایی با پهلوانان تاجیک و پهلوانان دیگر کشورهایی که در اینجا حضور دارند تشریف آورده ایم. خواستار آن هستیم که مناسبت‌های دوستانه تاجیکستان و ازبکستان باز هم خوبتر گسترش یابند که این باعث سرفرازی هر دو خلق است و ما البته اطمینان داریم که مناسبت‌های دوستانه ما از این هم خوبتر خواهند شد. менгалӣ низ бобати дӯстии дуҷонибаи кишварҳо назари худро гуфт. ӯ иброз намуд ки мардуми тоҷику узбек аз аввал дӯсту бародар буданд. мо дар тоҷикистон худро мисли эҳсос мекунем ки дар ватани худ ҳастем. اطمینان داریم که گسترش یافتن مناسبت‌های دوستانه تاجیکستان و ازبکستان در آینده نیز برای باز هم تکمیل یافتن همکاری‌ها در ساحه‌های گوناگون بخصوص در ساحه ورزش منفعت بخش خواهند بود. O'zbekistonda respublika oblastlarida kurashganman, xastami. алиев хурсанмурод паҳлавони тоҷик бо шикаст додани ҳарифони узбекаш пирӯзии худро истиқбол гирифт. ӯ дар мавриди ҳарифони худ ибрози андеша кард. این گوشتین است، این اقبال است، این میدان است. خیلی حریفان بقوت بودند. وزن 100 کیلو دا همه توانستند که به هر جنها غالب بران و ان شاء الله که بازی با گوشتین دوام دارد، با مسابقه خود را دوام میدن، گوشتین خود را دوام میدن. дар ин маъракаи варзишӣ аз ҳама чизи ҷолиб он буд ки ровиёни майдон бо чанд забон барои мухлисону варзишгарон суханронӣ мекарданд. шахсе бо номи хушмурод гуфтаҳои ровии тоҷикро ба забонҳои дигар тарҷума мекард ва дар балангӯяк садо медод. чӣ гунае мо маълумот ёфтем, хушмурод донандаи 10 забон будааст ва бештар дар мусобиқаҳои бузкашӣ ба ҳайси баранда фаъолият мекардааст. мана имрӯз дар маъракаи мо яке гӯштини байналмилалӣ аз шаҳри ҳисор, қалъаи ҳисор ташкил ёфтааст. дар ин маърака тамоми паҳлавонҳои номии осиёи миёна ҳузур дорад. ай давлати ӯзбекистон, ай давлати қазоқистон, ай давлати исломи афғонистон, ай давлати қирғизистон, ай давлати туркманистон. мана ино санъати гӯштини миллира ин паҳлавонҳо дар ин маъракаи наврӯзи байналмилалӣ худашонро намоён карда истодаанд. мо ҳозир ҳолати ҳамин тарҷумон инора тарҷумон карда истодам ба забони ваёқате ки паҳлавонҳо ягон калимара нофаҳм гӯшӣ нагиранд. бобоев аҳмад паҳлавон аз мамлакати қазоқистон имрӯз ба ҳисор омадааст то ҳунари худро дар майдони гӯштингирии тоҷикон бисанҷад. Odam bulay o'ta qarim qatnas yaxshilovga harakat qilyapti. در کشور شما البته پذیرایی خوب و مهمانداری خاصه مردم شما مرا خیلی هم خوشنود نموده است و از فرصتی مناسب استفاده نموده همه شمایان را به مناسبت جشن نوروز تهنیت میگویم. اشتراک در چنین مسابقه سطحی بین المللی برای من بار اول است، زیرا که تا حال من تنها در سبقت‌های گوشتنگیری قزاقستان شرکت ورزیده ام. Shahrigan qonaqqa o'tinglar bizga qarib. умуман гӯштини ҳисор хеле бошукӯҳу шавомат баргузор гардид. паҳлавонони номдори кишвар аз қабили саидҷалол саидов, муҳаммад абдураҳмону ва чанд тан варзишгарони номдори дигар ҳузур доштанд. бемуҳобо гуфтан ба маврид аст ки дар ҷашни бузурги наврӯз меҳмонони зиёде аз хориҷи кишвар ҳузур доштанд ва бобати ҷашни бузурги тоҷикон ибрози андеша карданд. ман донишҷӯе ҳастам аз мадеглони кишвари ҳиндустон ва ин бори савм аст ки дар кишвари шумо қарор дорам. ҷашни наврӯзи шумо барои ман хеле писанд омад, бахусус аз намоиши расму оинҳои мардумӣ ва пазироии хуби мардуми шумо мо таассуротҳои хубе бардоштем. Наврӯз муборак. ин барномаро мо аз мусобиқаи гӯштини шаҳри ҳисор ба муносибати иди наврӯзи байналмилалӣ пешкаши шумо сохтем. сарбаланду пирӯз бошед.